тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба Наврӯзи Аҷам имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвари азизамон бо маром идома дорад ва мардуми бо фарҳангу соҳибҷашни миллати тоҷик Наврӯзи Аҷамро бо расму оини аҷдодӣ ҷашн гирифта истодаанд. Донишҷӯёну омӯзгорони муассисаи давлатии литсеи касбии техникии ноҳияи шаҳри Нав баробари дигар сокинони мамлакат ки имрӯзҳо тантанаҳои ҷашни Наврӯзӣ доранд, ин ҷашни аҷдодиро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ороиши нақшу нигори dastoни моҳири донишҷӯёни инҷо пешниҳоди меҳмонон ва тамошобинони базми Наврӯзӣ карда шуд. ҳамзамон аз ҷониби донишҷӯёну омӯзгорон бо намоиши як барномаи рангин истиқболи Наврӯзро ки ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор инъикос намуданд. базми гул дар чамани Наврӯз аст, савти гул гулфикани Наврӯз аст, то ба гардун суҳани Наврӯз аст, Тоҷикистон ватани Наврӯз аст, nom Наврӯзу насаб Наврӯз аст, исми ҳар бахтталаб Наврӯз аст, фасли армоншикани Наврӯз аст, Тоҷикистон ватани Наврӯз аст, сабзгун пуштаву саҳрои ватан, сабзпӯш аст ҳама ҷои ватан, сабзҷон дар бадани Наврӯз аст, Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. ҷашни Наврӯз ки имрӯзҳо дар диёри биҳиштосои мо таҷлил мегардад, васлгари дирӯзу имрӯз, ҳимоятгари суннатҳои воллои ниёгон, решапайванди наслҳо, бозгашт ба асли хеш ва эҳёи беҳтарин расму оин ва анъанаҳои миллиамон мебошад. шукӯҳи Наврӯзӣ дар ҳар гӯшаву канори ватан мардумро бо ҳам оварда, бо шодиву нишоти беандоза таҷлил мегардад. омад баҳори нозанин, саҳро саросар мавҷи гул, домони коҳу боҳо шуд шӯлазори мавҷи гул, аз хок сар берун кашад ҳар як гиёҳ бо ин калом, айёми Наврӯз ассалом, эй оламафрӯз ассалом. ҳамин тавр тантанаҳои ҷашни Наврӯзи хуҷастапай дар ин ҷо бо иттифоқи донишҷӯёну омӯзгорон то дергоҳ давом кард.